асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатии худ баробарони кормандони соҳаи маориф дастур доданд ки назорати азхудкунии донишҳои замонавиро пурзур гардонида наврасону ҷавононро ба мутолиаи китобҳои бадииву илмӣ ташвиқ намоянд, қобилияти эҷодии онҳоро тақвият бахшанд ва ба таълими фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Турсунзода ҳар ҳафта озмун ва дарсҳои иловагӣ ташкилу роҳандозӣ мегардад. солҳои 2020 ва 2040 солҳои рушди фанҳои дақиқ эълон карда шудааст ки бевосита дар муассиса низ фанҳои баландбардоштани рушди фанҳои дақиқ ва инчунин тафаккури зеҳнии донишҷӯён хуб ба роҳ монда шудааст. мо тасмим гирифтем ки баҳри сайқал додани дониши донишҷӯён корҳоро ҷолоб намоем ва итминон дорем ки дар оянда донишҷӯёни муассиса дар ҳамин хел озмунҳои ҷумҳуриявӣ ширкат варзида ҷойҳои намоёнро сазовор мегарданд. миннатдории худро баён менамоям ки барои мо ҷавонон, барои донишҷӯён, барои илмҷӯён чунин озмунҳоро ташкил карда истоданд. яке аз озмунҳои дигар низ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст мебошад. боз амин барои фанҳои дақиқ низ озмун пешниҳод карданд, иштирок намудем, дониши малакаи худро санҷидем. ҳар яке омӯзгорону хонандагонро мебояд бар ивази ин қадар ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти маориф сатҳи таълиму тарбияро дуруст ба роҳ монда, хонандагонро ба роҳи ватандӯстиву ватанпарастӣ ҳидоят намоянд. омӯзгорони мо саю талош доранд ки пайваста барои фанҳои дақиқи риёзӣ конференсияҳои илмӣ, дарсҳои кушод гузаронида пешниҳод карда истоданд ва бо сомонаҳои интернетӣ ҳамчун дарси пешқадам нишон дода истоданд. мо омӯзгорон ҳамеша саю талош дорем ва ҳар як суханҳои пешвои муаззамро сармашқи кори худ дониста шогирдони худро дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва ватаншиносӣ тарбия менамоем. бояд гуфт ки дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Турсунзода омӯзиши фанҳои дақиқ аз ҷумла физикаю математика, химияву биология ва технологияи иттилоотӣ дар сатҳи лозима хуб ба роҳ монда шуда, донишҷӯён дар озмуну олимпиадаҳои фаннии минтақа ва ҷумҳурӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд.